Салом алейкум мардум. Телефонҳо дар висина нигоҳ кунед. Тамом ҷабр телефон овардем бозӣ. Телефонҳои Redmi набояд телефонҳои Redmi овардем. Хонро тамом ҷабр оварда дем. Одамое ки бисёр Samsung-ҳои A55 мебуданд 55 ҳам овардем. A35 фақат сиёҳшон. Вайҷа бошад A15 телефонҳое ки бисёри бад мераванд. Телефонҳои Samsung A15 4 26 28 56 тага ҳамаш дар наличка дига омад. Ва иҷа бошад телефонҳои Redmi Note 13 Pro кадом памяд 856 тага. Бо иҷа бошад Poco X6 Pro 5G 856 тага. Я бошад телефонҳои A05. касоне ки приза буданд телефонҳои яъни телефонҳоро бо охир овардемшон. Ва иҷа бошад як покрои кунема. Боз як махсултон бошад инҷо мекунем. Мебинем ина. Телефони Poco X6 Pro телефонҳои игравоя одамое ки гирифтагиян шумо медонанд ки телефони бақувват аст. Телефони Poco X6 Pro процессор бошад 8300 Ultra 120 ГГц экранш кор мекунад. AMOLED 64 мегапиксел камера 60 ватта турбо зарядка дорад. 5000 мАч батарейка як рӯза мерасад. Дизайнаш 4 камера, як тасвирка дорад. Фронтальни камера 32 мегапиксел. Корпус бошад пластмас, школи сиёҳ худаш дорад. Иҷа бошад 67 ватта турбо зарядка. 67 ватта турбо зарядка дорад. Ва иҷа да як тайга телефони дигарам мекунем. Ина ҳозир бошад телефони Samsung A15 ро мекунем. Samsung A15 кадом памяти 856 тага шавӣ кардам ҳозир. 856 тага дар магазини мо чанд рубл месад? 18000 рубл месад. Телефон процессор Mediatek Helio G99 метавонед навигатор истифода барен, бозӣ кунед ҳам мешавад. Телефонҳои обични бозии обични отпечатки палец бошад айпара ҷои киштанак ва экран Super AMOLED кор мекунад. 5 мегапиксел камера дорад. Дадреи толка бошад кабел мешавад. Номеро дар рӯи экрана метавонед магазини Riafon заказ кунед. Телефонҳои Honor ҳама моделҳо омаданд ва дигар моделҳо ҳастанд ба Tecno, Neo C, Redmi A7 телефонҳои буҷетни яъни сар мешавад 8.5 то 150 та сар меравад iPhone-ҳо. Баротон вақт дорам.